бародарҷоно, нигоҳ кунед, муинҷона ин додари азизи мо гурдаш пересадка кардан дар кораи гурда тамом шидагия. Бародари азиз, рақамое ки дар рӯи экран мондагиин бародарҷоно, метавонед зангшон бизанед, аз барои худо ёрданшон кунед. ё дар ноҳияи шаҳри нав зиндагӣ мекунанд бародари азиз. соҳибкорое ки моро тамошо мекунанд, шояд нафарое ки ба соҳибкоро пешниҳод мекунанд ҳамин навори моро, ҳамин муинҷона дастгириш кунанд. аз барои Аллоҳ ҳамин кас ба по бихеза, бо як хизмати халқу ватан, хизмати падару модар дошта бошад. рақамое ки дар рӯи экран мондагиин бародари азиз, рақамои худшонанд. Зангшон бизанед, чанд қадаре ки қувват ба тавоноӣ дастгирӣ кунед муинҷона, иншоаллоҳу раҳмон савоб мегирем. муинҷон чӣ гуфтанӣ? азур омад акаҷон. гап нест ака, худо шифо диҳад иншоаллоҳ. аз худо умед дорем акаҷон. хайр дастгирӣ кунед, бо иншоаллоҳ ҳамаш мешавад. морам иншоаллоҳ ба пӯ мехезем акаҷон. Иншоаллоҳ. меҳрубон ҳамаш мешавад.